нафароне ки аз дарди сутунмуҳра ва дарди буғунҳо ё бемориҳои занона ва мардона ё бемориҳои ҷигар азият мекашанд, пас ба доктор Анвар муроҷиат намоед. Доктор Анвар дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият мекунад. Табобат бо доруҳои гиёҳӣ арзон ва дастрас мебошад. Ба рақамҳои рӯи экран ё ба инстаграми доктор муроҷиат кунед. Сафаров! Сафаров! Бабай Сардор. Чӣ биё? Бебачам ту одам мешай? 6 моҳ шид. Амрӯзи қабул кардагӣ ягон бор барвақт наомадай. Инсони бениҳоят хуби, коргари атлични. Нек як минуси главни дори ки бемасъулияти. Соати 8 кор, соати 9 не. Соати 10. Бахшиши зиёд Сардор. Кӯшиш мекунам ки ислоҳ кунам. Охирон бо ва даризати ман аст. Манш, добро. Амадро? Бабай раис. Сафар нест? Не, ӯ соатои 9 якум раис. Машина комасам. Бача, омадӣ? Созӣ. Раис гуфт истод. Хоб шуд, аз мерам пеш. Я хабараш меди. Маш. Салом раис. Имзо мон. Ин чия Сардор? Ариза барои кор рафтан. Ай кор рафтани ман? Узри зиёд Сардор. Раҳмат. Akajon, mara bayron nebari. О, додаршум. Rahmat, akajon, vaqti ma ziyid meshan xonada. Салом алейкум Сардор. Назайн, саломати хуба. Сафаров бабахш мана. Барои чӣ Сардор? Дар кор нест хеле сухан. Ман фаҳмидам сабаби дер карданта. Ҳеҷ гап надорад Сардор, ҳамаш хуб аст. Ягон хел хуб нест. Ман бояд саррасима намешидам. Я худам фикр мекардам. Ҳай шуморо фаҳмида мешавад Сардор. Як корхонаи калон дар таи дастонае. Бояд назорат кунед. Ман мутахассиси хуба даст додам. Агар ки бахшиш ма қабул кунӣ, обратно корхона биё. Вазифатам баланд мекунам, корро давом медиҳам. Азо раҳмат миннатдор Сардор. Неки кор ай соати 9 омада метавонад. Соати 10 биё. Бисёртар хати додарат бош. Раҳмат барои фаҳмидан. Шумо дам раҳмат Сардор. Хоб.